мо қарор дорем дар вилояти Суғд ва Бобоҷон Ғафуров яке аз калонтарин ноҳияҳои ин вилоят ба ҳисоб меравад. ва акнун мебинем ки бахши варзиши ноҳия дар кадом сатҳ қарор дорад. инфрасохтори варзишии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чӣ гуна аст? мардуми инҷо то куҷо варзишро дӯст медоранд? сайр мекунем аз толорҳои варзишӣ ва мусобиқаҳое ки инҷо сурат мегиранд. ноҳияи Бобоҷон Ғафуров яке аз ноҳияҳои дурдаст ки дар марзи кишвар ҷойгир аст. гуфтем инҷо варзиш на дар дараҷаи олӣ ҳадди ақал ба таври лозима рушд кардааст ки иштибоҳ кардем. тамоми намуди варзиши чӣ олимпӣ ва чӣ ғайриолимпӣ инҷо мактабҳои махсуси худро дорад ва ба қавли ҳар як чемпионҳое дорад ки ногуфтанӣ. ҷиу-ҷитсу варзиши хеле машҳур ки ҳоло нуфузаш бо суръати кайҳонӣ ҳаракат мекунад. аз шумо фикр кардед ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нест? ин қадар шумораи зиёди варзишгарон аз нави варзиши ҷиу-ҷитсу медонед маънои чиро дорад? маънои онро дорад ки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷавононаш ҳамаш таваҷҷӯҳ ба варзиш доранд. бубинед ҳатто ҷои қадамонӣ нест. ин қадар ба ҷиу-ҷитсу таваҷҷӯҳ доранд ки аз хурд то калон омада дар ин ҷо машқу тамрин мекунанд. ин бародари мо додараки мо дар чемпионати ҷаҳон аз нави варзиши ҷиу-ҷитсу дар Дубай ҷои аввалро ишғол кардааст. ва ин ду нафари дигар аз шаҳри Абу-Даби ба мо ҷоиза оварданд. ин маънои онро дорад ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров варзиш дар сатҳи олӣ аст, махсусан варзиши ҷиу-ҷитсу. воқеан аз шумораи зиёди варзишгарон дар ин толор ҳайрон шудем. мегӯянд то чанд вақти пеш воқеан ин нави варзиш дар ноҳия набуд. равшанҷон Мақсудов ва Довуд Мирсалимов яке аз асосгузорони мактаби ҷиу-ҷитсу ва муҳорибаҳои танбатан дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳастанд. барба брафтоз надодост. Дасту мой мёнаш мемонем. Кудамо ба ин тарафа шагад мефрим. Айн тараф. Мы завоевали, у меня уже чемпион мира, мы завоевали 2022 год по версии IMAF и серебряный призер 2023 год. И в международных турнирах участвовали в джиу-джитсах в Абу-Даби, в Дубае. И при этом мы часто участвуем, как говорится, у нас хорошо развивающий вид спорта таджмаф. Там тоже у нас есть чемпионы республики, призеры республики. Что говорит? Вот сами видите, сколько детей у нас ходят за 3 года. Я думаю, это хороший результат показать. Чемпион мира воспитать. Максат мы гифтим, дасташа бардоштим, почахат инжа даромад. шогирдони Довуд Мирсалимов соли гузашта дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ҷумла дар чемпионати ҷаҳон аз нави варзиши ҷиу-ҷитсу ва таҷмаф иштирок намуданд ки дар ҳар дуи он медалҳои тилло ба даст оварданд. ҳамин тараф ин даст хати ҳамин почак мебурад бактавой раст опа рафтам захватои дастамон амхел гирифтам худам ба чӣ қидам барба рафтуд ман шинода наметунам барба рафтуд дастамон инҷа гифти худамон ба ин тарафа шагар мекунем ҳамин ин тарафа мезанем. толори варзишии Таҷнур
ана ҳамин толори бо тамоми шароитҳои муосир сохташудаи аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ имрӯз моломоли мушзанҳои ҳаваскор аст ки дар ояндаи наздик шояд беҳтарин чемпионҳоро ба воя расонад. гап сари ин аст ки толори мазкур тоза бунёд шудааст ва бо тамоми таҷҳизотҳои рақамиву олотҳои варзишӣ муҳайё гардидааст ки варзишгарон метавонанд бе мамоният машғули бокс шаванд. дар ҷамоати Ҳайдар Усмон ки дар толори мактаби варзиши Нур ҷойгир аст, дар ҳамон ҷо зиёда аз 20 сол ман худам ҳамон ҷо мураббишӣ кор кардам. аввал ҳозир шогирди ман дар ҳамон ҷо кор кардааст Бобои Мирхолиқ. дар ҳамон ҷо ҳозир мо нав ҳамин як 4 моҳ пеш таъмир кардем, ҳама чизои нав кардем. ҳамин чизое ки дар ҳамон ҷо ҳаст мо ҳамон аз Ӯзбекистон харида омадем, ҳамон ҷо таъмир карда ҳозир ҳамон ҷо варзишгаро бисёр шудагӣ ҷавонон ва нарсон ҳамон ҷо машқ мекунанд. дар ҳамон толор чемпионати Осиё, ҷоизадори чемпионати Осиё буромадагааст. дута сета шогирди худам буд, буромада буд. ҳозир якун мана шогирдам ҳамон ҷо машқ мекунад. ваям мана шогирдои ваям ҳозир дар мусобиқаҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон, ҷумҳурии Қазоқистон иштирок мекунанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда ҷои намоёнро омадаанд. зиёда аз ҳозир 5 нафар варзишгаре ки дар ҳамон ҷо бачаҳои наврас аст, дар мусобиқаҳо иштирок карда ҷои намоёнро гирифта омадагӣ, ҷои якум, дуюм, сеюм гирифта омадагӣ. бале бисёр мамнун. хеле ки шумо дида мушоҳида кардед, дар ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонов як соҳибкор як толори варзишӣ барои аними мураббие ки мо мурабби шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ба он як толори варзишӣ дода аз ҳисоби худаш бунёд карда анемин додааст ки ҷавонони наврасони анамун деҳот, анамун маҳалла, анамун ҷамоат аллакай машқу тамрин ба фаро гирифтагӣ аст ки ин як барои рушди варзиш анамун деҳот ба бениҳоят нақши бузурги худашро мебозад. ринги бокс барои гузарондани мусобиқа ва тамрин, дастпӯшҳои касбӣ, тарозу барои вазнкашӣ, соати деворӣ барои риояи вақт, фаршу мунфарши наву замонавӣ ва дар умум тамоми шароитҳои мусоид ки бояд фақат натиҷаҳо беҳтар бошанд. ҳоло шумораи варзишгарон рӯз то рӯз дар ин толор рӯ ба афзоиш дорад. мо ду моҳ инҷониб машқ мекунем. дар ин ҷо ҳамчун варзишгаро боксчиҳо хеле бисёр аст, ҳавасмандон бисёр ҳастанд. мақсади ҳар як варзишгоҳ, ҳар як мураббӣ ин аст ки иштирок кардан ба бозии олимпӣ ҳаракат мекунем ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи баланд боло бардорем. ҳарчанд толори варзишии бокс тоза ба фаъолият шурӯъ кард, аммо дастовардҳои назарраси ин бачаҳо бояд сарфи назар нашавад ки соҳиби ҷоизаҳои зиёде шудаанд. тӯи ду моҳ аст ки зиёда аз 100 нафар боксчиҳо, варзишгарон, бачагон ҷамъ шуданд ки бо ин намуди олимпия аст ки бачагон бо ҳаваси зиёд ба ин толори варзишӣ машқ карда истоданд. дар дуни ду моҳ боксчиҳои мо ва бачагони мо хеле натиҷаи хуб дода истоданд. мо ба ҳамин ду моҳ аллакай мо варзишгаронро ба шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар карда дар он ҷо 2-3 нафар варзишгарони мо Маҳрамов Амир, Шарипов Ҷасур ва Шарипов Фирдавс дар ин мусобиқаи байнахалқӣ ҷоизадор ва ғолиб гаштанд. ман таҳти ду моҳ мешавад ки дар назди устодам Ҳасан Мусоев машқ мекунам. ман муддати ду моҳ дар мусобиқаи ноҳиявӣ иштирок кардам ва сазовори ҷои якум шудам.
баскетбол чӣ гуна намояндаи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи имрӯз дошт, яке аз варзишҳои дӯстдоштатарини яке аз минтақаҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба ҳисоб меравад, ки хурду бузург ба он машғул мешаванд, чун дар ин ҷо ниҳоди асосии омода намудани баскетболбозони касбӣ ин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 мебошад. ин ҷо ҳанӯз аз даврони мактабӣ ҷавонони минтақа нозукиҳои ин навъи варзиши оламшумулро меомӯзанд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров набуди баскетбол рушд ёфта истодааст, барои он ки дар ҳамин деҳаҳои мо масли баскетбол бисёр бозӣ менавад, наврасон дар ҳама мактабҳо машқу тамрин меёбанд. ҳозир мо ҳамин толоро ки дидем дар ҳамун ҷо ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки шодагӣ буданд ҳамунҷа баскетболистҳои ҳамунҷа наврасон ва ҷавонон дар чемпионатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои намоёнро гирифтанд, ҷои якум гирифтанд. ҳоли ҳозир ман худам аз намуди ҳендбол машқу тамрин метиҳам, лекин фарзанде ки дар ин ҷо машқ доштааст фарзанди ман мебошад ва аз намуди баскетбол машқу тамрин метиҳад. шароит хуб, бениҳоят хуб, худову шукр. дар мусобиқаҳои ҷумҳуривӣ иштирок мекунанд шогирдони вай ва инчунин шогирдони мо аз намуди ҳендбол дар мусобиқаҳои ҷумҳуривӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро гирифта истоданд, пайваста иштирок карда мистанд. ин хушбахтона аз тинҷии оромии давлату миллат шукрона аз ҷаноби олӣ мекунем ки пайваста дастгирӣ карда мистанд. мана худатон бо чашми сар дидед ки бо тӯбҳо мо таъмин мебошем ва инчунин тӯбҳои ҳендбол таъмин мебошем. ин толоре ки мо машқ мекунем ба намуди ҳендбол ҷавобгӯ намебошад, лекин ба намуди баскетбол ҷаҳонӣ ҷавобгӯ не, лекин ба машқу тамрин кардан ҷавобгӯ мебошад. гап сари он аст ки вақте дар як минтақа як навъи варзиш комилан рушд мекунад, дар он ҷо ҳатман дастовардҳои зиёде сабт карда мешавад, ки намояндаҳои ин мактаб низ аз ин чиз холӣ нестанд. аз 1 то 5 май дар мусобиқаи ҷумҳуривӣ байни наврасони синни солашон аз 2008 ва хурд ҷои сеюмро ишғол кардонданд. дар ин мусобиқа хушбахтона 5 нафар варзишгарони мо иштирок карда буданд. ин боиси хурсандист. аз намуди ҳендбол бошад, ин аз як худи ҳамин мактаб қариб ки узви дастаи вилоятам Якачин мебошад. аз худи ҳамин як мактаб узви вилояти Якачини вилояти Сухт. мусобиқаи ноҳияви вилояти ҷумҳуриявӣ иштирок кардам, ҷойҳои намоёнро ишғол кардам. охирин мусобиқа ки иштирок карда будӣ дар дар ҳаст моҳи май буд. мусобиқаи вилоятӣ дар ҳамин толори варзиши мо шуда гузашт ва мо ҷои аввалро ишғол кардем дар байни синни соли 2006-2007. ҳамин гуна ниҳодҳои варзишӣ ва дастаҳои варзишии алоҳида дар ноҳияи мазкур кору фаъолият мекунанд, ки мутаассифона имкони инъикоси ҳамаи онро пайдо накардем. фақат чанде аз ҷузъиётҳои онро бароятон нишон додем, ки ба назар гӯё дар ин ҷо ҳама аз пайи варзиш ҳастанд. ҳоло соли 2024 тоза шурӯъ шуд ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ин ноҳия дар ҳамкорӣ бо кулли ниҳодҳои варзишӣ нақшаҳои зиёдеро барои амалӣ тасдиқ карданд. дар умум метавонем ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро як ноҳияи комилан варзишӣ унвон диҳем.
чигуне ки шоҳид шуде дар ин ҷо анқариб тамоми намудҳои варзишии олимпиву ғайри олимпӣ фаъолияти пурсамар мекунанд. акнун тасаввур кунед ки агар ин ҷавонону наврасон дар оянда барои дастовардҳои беназири сатҳи ҷаҳонӣ якҷоя мубориза баранд, пас хазинаи дастовардҳои кишвари моро чӣ ҷоизаҳое интизор аст?